ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. барномаи иттилоотии ахбору мустақинама аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. дар студия бо шумо ҳамрази Абдулмаҷид. вусъати корҳои созандагӣ, сарсабзиву хӯрамӣ ва дигар шароити мусоиди истироҳату фароғат дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе мавриди таваҷҷӯҳи меҳмонону сайёҳони дохиливу хориҷӣ гардидааст. имрӯзо боғҳои фарҳангӣ, фароғатӣ, гулгаштҳо ва дигар маконҳои тамошобоби пойтахти кишвар бо гулҳои рангоранг ва нақшу нигори миллӣ хеле зебо ёфтаанд. шарҳи бештари мавзӯъ дар таҳияи Зафар Қаюмзода. душанбе бо субҳу шомаш, гулҳои шукуфонаш, хиёбонҳои озода ва мардумони хандону меҳмондӯсташ ҷаҳони зебоист. ин шаҳр на танҳо бо зебоии зоҳириаш, балки бо гармиву меҳрубонии сокинонаш, бо фазои амну осуда ва рӯҳияи созандааш сутуда нест. ин ҷо ҳам садои рубобу дутор ба гӯш мерасад, ҳам садои рушди саноат, илму маориф ва ҳам технологияи навин. душанбе шаҳри гулҳо, ҷавонӣ, зебоӣ, шаҳри таровату покизагӣ, нафосату озодагӣ ва бунёдкориву ободиҳост. бо татбиқи нақшаву ҳадафҳои мукаммал Душанбе пешрафти рӯзафзун дорад. Меня зовут Сергей. Я из России. Душанбе очень прекрасный город, очень чистый и современный. Носим одежду национальную. Мы очень довольны, что именно попали в эту страну. Очень красиво, очень впечатлились. Ожидал, что здесь хорошо, но что настолько хорошо, я как бы не думал. пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе беш аз пеш рушу тараққӣ намуда, таҷассумгари ободиву сарсабзӣ, рамзи сарфарозӣ ва дилбастагии мардуми Тоҷикистон ба ҳаёти зебо гардидааст. шоҳиди он ҳастам, ки Душанбе шаҳри воқеии гулҳо аст. яке аз пойтахтҳои беҳтарин аст. ҳоло Душанбе воқеан ба як шаҳри хеле зебо табдил шудааст ва ҳам шабу ҳам рӯз инсонро ба худ ҷалб мекунад. вақте ки рӯз кор меравед, ҳатто ҳангоми аз бо нақлиёт гузаштан, чашматон ба ҳар тараф меафтад, ин рангорангии гулҳо аз он чӣ қадар хушатон меояд. ва пас аз кор шабона, масалан пас аз шом, вақте ки сайру гашт мекунед, як рӯҳу равони нав мебахшад, тоза мебахшад. бинобар ин мо бо хонаводаамон маъмулан кӯшиш мекунем ки пас аз шом як сайру гаште анҷом диҳем, аз ин ободиҳо, аз ин гулкориҳо як баҳра бардорем. хеле хушбахтам ки дар Душанбе зиндагӣ мекунам ва завқ мебарам. бо ташаббуси роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, пойтахти мамлакат рӯз то рӯз симои худро дигар намуда, воқеан ба шаҳри гулҳо табдил ёфтааст. имрӯзҳо хиёбону кӯчаҳо ва гулгаштҳои пойтахт бо навъҳои гуногуни гулҳо оро ёфта, ба шаҳри Душанбе зебоӣ ва таровати хоса замн намуданд. Душанбе намоди пешрафтҳо ва зебоиву тароват аст, ки ҳамарӯза аз ҷониби роҳбарияти шаҳр бо диди нав амалӣ карда мешавад. дар беш аз 11 нуқтаи шаҳри Душанбе гулҳои рангоранг ва ороишот бо нақшу нигори миллӣ сохта шуданд, ки ба симои шаҳри Душанбе зебогии бештар замн намудааст. اسمم عباس، ساکن کشور سوئدم. خیلی هم خوشحالم که این شانس رو داشتم تاجیکستان رو از نزدیک ببینم. کشور بسیار زیبایی، شهر بسیار زیبایی دارید با پتانسیل خیلی زیاد. پیشرفت‌های خیلی زیبایی کرده. قوانین بسیار پیشرفته‌ای رو دارید اجرا می‌کنید توی کشور و نمونه‌ش و آثارش رو در شهر دوشنبه من دارم می‌بینم. پیشرفت بسیار سنگینی کردید، کارهای بسیار سنگینی انجام شده توی این چند سال اخیر که قابل توجهه و ما رو شگفت زده کرده و شخص من رو شگفت زده کرده. من کشور شما رو با اروپا که 40 سال زندگی میکنم دارم مقایسه میکنم. بسیار پیشرفت کردید، باید افتخار بکنید به این کشور. من شخصا افتخار میکنم به تاجیکستان و رئیس جمهور محبوبتون، محترمتون. این همه کارهای آبادانی و سازندگی به خاطر فراغت و استراحتی ساکنان و مهمانان روانه شدند. چون این آرایشات از گلهای نظربا با زیباییشان چشم کس را می‌رباید. گلهای رنگارنگ و آرایشات نقش و نگار ملی به مکان دوست داشته استراحت و فراغت همگان تبدیل یافته است. Меня зовут Марина. Настолько удивлена, что так развивается Таджикистан, город. Я так рада, что настолько здесь такое развитие. Таджики замечательный народ. Цветы
Это вообще шок. Душанбе утопает в зелени. Все в зелени, все в деревьях. Идешь, все тенисто, фонтаны, цветы. Настолько красиво все. Вот не успеваешь, знаете, поворачивать голову. Здесь цветы, фотографируешь. Настолько красиво. Город очень чистый, уютный, очень красиво. сайёҳон аз сайру тамошои душанбе ҳаловати хос мебаранд ва аз сокинони меҳмоннавозу бо фарҳангаш васфу ситоиш менамоянд. Люди здесь очень хорошие, очень добрые, очень душевные, везде, где встретишь на улице, в автобусе, в любом месте, всегда подскажут что-то. Добрее, я, можно сказать, людей не видала, как вот в Таджикистане. Приглашают, да, всегда приглашают где-то и в посидеть, гости. покушать. Люди чудесные, замечательные. Здесь настолько чисто, нас просто поразило, настолько современно, настолько красивая архитектура, что несравнимо ни с чем. пойтахти мамлакат шаҳри душанбе имрӯз дар ҳақиқат ҳам ба як шаҳри зебо ва хеле ҷолибу назарабо табдил ёфтааст. биноҳои хуштару замонавии баландошиёна, чӣ маъмурӣ ва чӣ истиқоматию хизматрасонӣ, боғу гулгаштҳои пур аз гулҳои шукуфон, инфрасохтори комили боғҳои фарҳангӣ фароғатӣ аз ҷумлаи тадбирҳои ободониву созандагӣ аст ки бо дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва тадбирҳои пайгиронаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе давоми чанд соли охир ба анҷом расонида шудаанд. Столько высотных зданий, и все здания не похожи друг на друга. Вот этот восточный колорит, настолько красиво, а вечерний Душанбе это вообще что-то нечто. Потом хочу сказать за безопасность. Вообще не страшно вечером гулять, очень много молодежи, много пожилых людей, с детьми гуляют. Фонтаны работают вечером. Это вообще... Вот я даже, знаете, казалось бы, русский язык богат, но я не нахожу слов. Развитие на высоком уровне. Во-первых, у вас все есть. Это многое значит. Как у вас инфраструктура развита, как у вас транспорт развит. Я была в шоке. У вас в транспорте заходишь, чистота. У вас чистые троллейбусы, автобусы, у вас кондиционеры в транспорте, у вас двухэтажные автобусы, у вас в лифтах даже кондиционеры, все, что хочешь у вас есть. Развитие полнейшее. ҷабҳаи бузурги созандагию ободонӣ дар доираи нақшаву ҳадафҳои муайяншуда ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе минбаъд низ идома ёфта, барои рушди иқтисодию иҷтимоии шаҳр ва боз ҳам зебо гаштани симои пойтахти мамлакат тадбирҳои амалӣ андешида мешаванд. ҳамасола дар кишвар тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи уҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ даъвати шаҳрвандон ба хизмати ҳарбӣ дар ду марҳила баҳорӣ ва тирамоҳӣ амалӣ мегардад. аз гусели ҷавонони синни даъватӣ ба артиши миллӣ дар кишвар ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар маркази маъмурии вилояти хатлон шаҳри бохтар чорабинии сиёсии фарҳангӣ рӯзи даъватшаванда дар фазои сулҳу оромӣ оғоз гардид ки навазкарон шиёру парчам дар даст то майдони ҷашнгоҳ роҳпаймоӣ намуданд. зимни баромади худ маҳсулин дар вазъияти тантанавӣ навдаъватшудагонро ба сафи артиш пайвастанд ва иҷрои рисолати мардонагӣ табрик намуданд. илова карданд ки артиши миллӣ дар қатори рукунҳои муҳими давлатдорӣ мақоми намоёнро соҳиб гашта, нақши он дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, мудофиаи сарҳади давлатӣ ва амнияту пойдории ҷомеа хеле баланд арзёбӣ мегардад. артиши миллӣ дар солҳои истиқлоли давлатӣ таҳти роҳбарии сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳи пурифтихореро тай намуда, аз лиҳози маҳорати низомӣ ва иқтидори мудофиавӣ ба комёбиҳои зиёд ноил гардидааст. қобили зикр аст ки шумораи ҷавонони синни соли даъватӣ нисбат ба талаботи қувваҳои мусаллаҳ дар вилоят хеле зиёд аст ва маҳз ҳамин имконият даст дод ки аз байни ҷавонони ҳамаи табақаҳои аҳолӣ беҳтаринҳо интихоб ва ба хизмати ҳатмии ҳарбӣ даъват карда шаванд. дар идомаи чорабинӣ бахшида ба рӯзи даъватшаванда чанде аз сарбозону навдаъватшудагон ва модарони онҳо баромад намуданд. қайд доштанд ки ҷавонони худогоҳ бо дарки баланди масъулият ба сафи артиш пайваста истодаанд. баҳри ин табақаи ҷомеа тамоми шароит ва имконият фароҳам оварда шудааст. дар оянда низ идома хоҳад кард. дар анҷом барномаи фарҳангии аҳли ҳунари вилоят ки иборат аз таронаву сурудҳои ватандорӣ буд
барои болидароҳии иштирокдорон пешниҳод гардонида шуд. маросими гусили 1500 нафар ҷавонони шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ки бо амри дилу ҷавонмардӣ, иқдоми ватандӯстӣ ва садоқат ба хоки муқаддаси ватан хизмат дар артиши миллиро ихтиёр кардан, дар амфитеатри муассисаи давлатии қасри Арбоб баргузор гардид. дар чорабинии гусили тантанавии ҷавонони вилояти Суғд беш аз 10 000 нафар намояндагони аҳли ҷомеа, падару модарон, аҳли илму фарҳангу зиё, собиқадорон, занону ҷавонон ширкат варзиданд. дар ҳамоиш роҳбарияти вилояти Суғд таъкид дошт ки ин ҷавонони бонангу шуҷоъ фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондиҳи олии қувваҳои мусаллаҳи кишвар, генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро бо амри дил, ҳисси баланди ватандӯстию сарбаландӣ иҷро менамоянд. дар рӯзҳои аввали даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат, 10 ҷамоати деҳоти вилоят аввалин шуда нақшаи даъват ба хизмати ҳарбиро иҷро намуданд ки ҷамоати деҳоти Ворух ва Чоркӯи шаҳри Исфара чун ҳамасола аввалинҳо ба ҳисоб меравад. дар чорабинии гусили ҷавонон сарбози қисми ҳарбӣ, намояндагони падару модарон, ҷавондухтарон ва навдаъватшавандагон изҳор доштанд ки аз ин ҷавонони шуҷоъ фарзандони ватан ифтихор мекунанд ва бо амри дил хизмат дар артиши миллиро ихтиёр кардани ин фарзандон намунаи ватандӯстӣ, худогоҳиву сарбаландист. намоишномаи фарҳангӣ, ҳарбӣ ва ватандӯстӣ пурмуҳтаво ифодагари ғояи маънии тарбияи фарзанд дар рӯҳи ватанпарастӣ, парваридани меҳри ватан дар тану ҷони фарзанд, ҷонисорӣ баҳри ҳифзи марзу буми муқаддаси ватан, ҳамеша бо ватан будан, парахшон намудани парчами миллӣ ҳамчун нишонаи арзгузорӣ олӣ ва ҳуввияту истиқлолияти миллӣ, ифодаи рукну оинҳои хоси ҷавонмардӣ гардид. гузашти низомӣ, аскарону сарбозони қисмҳои ҳарбӣ, навдаъватшавандагон ва чорабинии гусили ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ шукӯҳи хоса бахшид. маросими гусили тантанавии ҷавонон ифтихору сарбаландии аҳли ҷомеаи вилояти Суғд аз он ифода ёфт ки чунин ҷавонони баору ватандӯст, ғайюру далер шоистаи хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дониста шуда, матонату шуҷоат, кӯшишу ғайрати хешро баҳри ҳифзи марзу бум, осудагии ҷомеа бо хизмати софдилона равона месозанд. ман худамро хушбахттарин имрӯз инсон ҳисоб мекунам ки ҳамихе фарзанди некро ба вой расондаму фарзандам илтимос кард ки падарҷон як дуотед ба саф қувваҳои мусаллаҳ ман рафта хизмати ватан модарро адо намоям. ман рафта қисмҳои ҳарбиро дидам, худам ки табиб ҳастам, ба бисёр қисмҳои ҳарбӣ медонам. ана ин шароиту ана ин беҳтарин шароит. раҳмат ба сарфармондаи қувваи мусаллаҳи Тоҷикистон, ба муҳтарам ҷаноби олӣ ки ҳамихе шароитҳои нағз муҳайё карданду мо бо дили пур фарзандони худамро ба хизмат равона карда истодем. ман Назирҷонзода Чеҳрон аз шаҳри Истаравшан. хизмат ба ватан шараф аст. мо ҷавонон бояд ватану давлатамонро ҳимоя кунем. ман ифтихор мекунам ки ба ватанам содиқона хизмат мекунам. дар пеши худ мақсад гузоштам ки ба хизмати модар ватан равам, зеро ватани азизамро дӯст медорам. мо бояд ҳамеша барои боварӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки мо ҷавононро нерӯи пешбарандаи ҷомеа гуфтанд сазовор бошем. нагузорем ки осудагию оромии кишвари азизамонро касе халалдор созад. баъди баргузории чорабинӣ, ҳарбӣ, ватандӯстӣ ва фарҳангӣ ба ҷавонони навдаъватшуда дастурхони идона ороста, боз ҳамимияти афзун наваскарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат гусил карда шуданд. бо мақсади хуб гузарондани фасли тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 ва бо нерӯи барқ таъмин намудани муштариён дар шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтории Кӯҳистони Бадахшон, ширкати барқии Помир Энержӣ тадбирҳои заруриро андешида, дар ҳамаи нерӯгоҳҳои барқие ки дар мувозинати ширкат қарор доранд, корҳои таъмирӣ ба анҷом расонида шудааст. гузориши Моҳираи Тоҳир дар ин хусус. чун ҳарсола аз охири фасли тобистон дар ҳудуди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон мисли дигар манотиқи Тоҷикистон омодагӣ ба зимистон оғоз ёфта то охири фасли тирамоҳ анҷом меёбад. ширкати барқии Помир Энержӣ барои дар фасли сармо бо нерӯи барқи хушсифат таъмин намудани муштариён чораҳои зарурӣ андешида, ҳамаи нерӯгоҳҳои барқие ки дар мувозинати ширкат қарор доранд таъмиру тармим гаштанд. аз рӯи иттилои роҳбарияти ширкати Помир Энержӣ корҳои асосии омодагӣ ба зимистонгузаронӣ анҷом бо назар доште ба истифода додани нерӯгоҳи себзор бо тавонои 11 мегаватт дар гираи марказӣ таъминоти барқ хеле беҳтар мешавад.
ба замин дар ноҳияҳои дурдаст дар водии Бартанг нерӯгоҳи хурди барқӣ ба истифода дода шуданд дар мавзеъҳои Аҷир, дар деҳаи Равмед ва дар ноҳияи Мурғоб ба истифода додани нерӯгоҳи офтобӣ. Ин корҳое ки ба анҷом расонида шуданд таъминоти барқро ба муштариён хеле беҳтар мегардонанд. аз рӯи ҳисоботҳои мавҷуда 90% истеҳсоли нерӯи барқ ба калонтарин нерӯгоҳи барқии обии Помир-1 рост меояд. нерӯгоҳ қодир аст ба ҳисоби миёна дар як сол 110 миллион киловаттсоат нерӯи барқ истеҳсол намояд. аллакай 3 дастгоҳи истеҳсоли барқ фаъол буда таъмири агрегати 4 давом ёфта истодааст. дар назар аст ки то нимаи якуми моҳи октябр ин дастгоҳ ҳам пурра таъмир мегардад. дар баробари таъмири дастгоҳҳои истеҳсоли барқ ва таҷҳизоти электронӣ тозакунии ҳавзи танзими шабонарӯзии об ба роҳ монда шуд. аз рӯи иттилои менеҷери нерӯгоҳи барқи обии Помир-1 ҳамасола аз тариқи дарёи Ғунд он ба ҳавз зиёда аз 20 000 метр мукааб шағалу хок ворид гашта такшим мешавад. лозим меояд ки онро бо истифода аз насосҳои пурқудрат кашида партоянд. тавре маълум гардид соли равон аз қаҳри авзи танзими шабонарӯзии об 17 000 метр мукааб лой кашида шуд. чунин усули тозакунии қаҳри авз имкон медиҳад ки захиракунии ҳаҷми об дар он ба маротиб зиёд гардад. дар ноҳияи ҷабор расулов ҷамъоварии ҳосили пахта бо маром идома дорад. хоҷагидорон ва чинякчиён мақсад доранд ки ҳарчи зудтар ҳосили фаровонии пахтаро ҷамъоварӣ ва дурнамои истеҳсолиро таъмин намоянд. гулчеҳраи саттор гузориш медиҳад. то имрӯз хоҷагиҳои пахтакори ноҳияи ҷабор расулов истеҳсоли пахтаро ба 6690 тонна расонидаанд ки зиёда аз 53% дурнамои истеҳсоли ин ашёи пурқимати аҳамияти стратегӣ доштаро ташкил медиҳад. хоҷагидорон дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои саривақтии агротехникаи парвариш тавонистаанд ки маҳсулнокии ин ашёи пурқиматро баланд бардоранд, зеро иқлими ноҳия барои парвариш ва афзун намудани истеҳсоли ин зироати техникӣ хеле мувофиқ аст. хеле ки мебинед дар саҳроҳои ноҳияи ҷабор расулов пахта хеле фаровон асту хоҷагидорон тавонистаанд ки дар якум чинак аллакай 35-40 центнер ҳосил ба даст оранд. хоҷагидорон азм доранд ки то охири мавсим истеҳсоли ин дури гаронбаҳоро ба 12529 тонна расонанд. кишоварзони ноҳия ба хубӣ дарк мекунанд ки кишту парвариш ва истеҳсоли ин зироат манфиати зиёди иқтисодӣ оварда дар таъмини корхонаҳои саноатӣ бо ашёи хоми ватанӣ ва пайдо гардидани ҷойҳои кории нав мусоидат менамояд. бинобар ин бо риояи дурнамои кишт ҳар як хоҷагидор дар 60% замини дар ихтиёр доштааш ин зироатро кишт намуда дар заминҳои боқимондаашон дигар маҳсулот корида дар фаровонии бозор саҳм гузоштанд. мувофиқи маълумоти оморӣ имсол кишоварзони ноҳия майдони кишти пунбадонаро аз ҳисоби тухмиҳои ватанию дигар навъҳои серҳосили хориҷӣ ба 4695 гектар расониданд. соли ҷорӣ дар ноҳияи ҷабор расулов аз тарафи хоҷагиҳои кишоварзон ба майдони 4695 гектар кишт гузаронда шудааст ки айни ҳол хоҷагиҳо ҷамъоварии ҳосили пахтаро оғоз карданд ки ба ҳар як гектар то 40 сиднери пахта боз омода истодааст. дар асоси нақшаи пешбинишуда ба ноҳияи ҷабор расулов 12529 тонна пахта пешбинӣ шудааст ки мо кӯшиш дорем нақшаи пешбинишударо пурра дар вақти муайяншуда иҷро намоем. саҳроҳои саросар шукуфта гувоҳи он аст ки имсол хоҷагидорон барои баландбардоштани нишондодҳои истеҳсолӣ аз ҳама имкониятҳо самараноку оқилона истифода намуданд. аз якум чиниш гирифтани 30-40 сентнер ҳосил нишондиҳандаи баланд асту майдонҳои аз ин дури гаронбаҳо фаровон бозгӯи он аст ки иҷрои дурнамо таъмин гардида пахтакорон аз маҳсули меҳнат фоидаи соф ба даст меоранд.
бинандагони гиромӣ барномаи иттилоотии ахбор дар ҳамин ҷо ба поён мерасад. бароятон беҳтарин хушиҳои зиндагиро таманно дорем. با ما بمانید.